Салом алейкум ба ҳама мардуми тоҷик. Ин аҳоли чойхӯрӣ ранг надора. Акн намедонам ай дарду алама чӣ бугум. Иминои барои блогеро, барои ки алами дилмуна чӣ бигем, иша намедонем. Не ки ҳамира гуфтанем барои ҳамаи блогеро. Ҳама иқа пиздаболен, иқа балаболен. То ҳами динарӯза, то ҳами динарӯза ира ки ҳами дард, ҳами дард ранҷ набуд аз сари мардум, ҳами касал пасал набуд. Ҳамаи ту падхарими да муҳоҷир мекардем. Як касал мешид, бародаро дастгирӣ кунед, се-чор картара мерӯро мепартоед. Бародарои ғариб муҳоҷиро дастгирӣ кунед, ҳами одама ита кунем. Бародаро ҳамия ита кунем. Рӯтуна ҳамат сиё мекунӣ. Ҳамат рӯтуна сиё мекунӣ. Айшоти ғарибо вот такой зиндагитона пеш бурдестен, соҳибои мошин шидестен ҳамат. Зиндагитон вот как ҳаролай. Муҳоҷирора фақат ҳами мор мешен, медурен, ассалому алейкум муҳоҷиро дастгирӣ кунед, дастгирӣ кунед. Ҳоли муҳоҷирора дар ҷа шумо нуме дилтун намесо ба муҳоҷиро, изо намекаше, шумо мардак нестен хитун. Ранги ҳами муҳоҷиро воре биёи меҳнат кунед, шумо мардак нестен, дигар рутуна сиё менен, дар устал мешунед, бақбақи зиётӣ менен, пула ҷамъ менен. Пиздид менен ҳамат билад. Рутун сиё ай ҳамат. Барои пули муҳоҷир хесиам пул ай муҳоҷир ҷамъшидагӣ рафтагия дар Тоҷикистон ай муҳоҷир ҷамъ. Агар ӯ пула шумо аксари хитун бите, шумо ӯ дар куни одам мегӯед. Пул ай мардуми муҳоҷир ҷамъ шудагия хитун ба хитун рост намегирен, хеса ҳамдигар таку фалон кардестеда ҳамунҷо. Е ӯ пула киҷо кард, ӯ чека ита кард, ӯ чека ута кард. Муҳоҷир дар рӯи Аллоҳ хайр кардагиай, фикрша намекунад. Не ки шумо барои пули муҳоҷир дидӣ хит ба хит хитуна хӯрдестен. Изо накашен. Ай бизора надунен. Ҳамат порахӯрен билад. Ҳамаи шумо ку, ҳамат ай ҳисоби пули ҳами муҳоҷир шумо да фоида набоша, шумо хитуна медрунен барои пули муҳоҷир. Калотун ғавз кардаги се килои гӯш мекуна калотун билад. Ҳоли муҳоҷиро дар ҷай нихелай. Ай ҳоли ё хӯрдесен насиб накуна ягон тута. Имрӯз эй рӯтуна сиё менен дар ҳамин видео мо барои муҳоҷиро ета менем. Ягом чӣ намекунем. Ҳама черезен. Ду одами шиноста мешиноси дар фалон территорияи Россия, о ҳамун дар гре мебара, о я одам мера мета ки сери пурай. Гишноҳо дар берно гаштестанд, ҷои хов надоранд. На корай, на ягон чи муҳоҷир, ай кор берунаш кардаган, ай хобгоҳ берунаш кардан, пул надорад, шумо чун чӣ гуфтестен блядь блогеро. О бирен ӯ мардака ҷои хов шуден. Бигирен 10-15 кас дар берун хоб, бигирен ҷои хов шуден агане. Ай пули ғариб, ай пули мардуми муҳоҷир хӯрдестен. Охи блядь. Ой бля. Намедонам барои шумо блогеро, барои шумо мошеннико бля, кепкотун каҷаги ришотун меган, валло рӯтуна сиё мекунем, валло мегӯем ку хӯрдагитун ҳарумай. Тамоми блогерит кадимет боше набоше, барои ҳамат мегӯм. Чува мардумуш нимуш дар беруни мардуми муҳоҷир ғам яча намехӯри бля. Бечораи муҳоҷир тамошо, ҳа ай ҳисоби муҳоҷир як гап меша, карта чӣ реклама мекунӣ, охи батра агар як тинда нам наку, ту бикшанди кора намекунӣ. Хесе барои уну занака 1 миллион ҷамъ кардиян, хесе ҳамдигарта қатъи ҳамдигар одамкушӣ кардестен, рӯтуна сиёҳ кардестен, чӣ кор дорӣ? Кия кадмит барои пули ҳамун ҷамъ кардагӣ, уна барон ҷамъ кардай, хай маладес кардай, бурдай додай. Ту чӣ, ту ки бо ай ки ҷо пайдо шудай мехезӣ, ӯ мардака ту допрос менӣ, гуфти ҳам гапҳои брачкаи рали ки ту чӣ бля ягон прокурорӣ мехезӣ, ура ту итари утари кати ӯ разбор кардеси ки ту давай чек ба ура буро итари бу. Ту чӣ дабича кардеси барои? Ина муҳоҷир, ту да ӯ қати ӯ разбор қати ини муҳоҷиро шумо гап занед ки инеҷа муҳоҷиро мондагиян, қати иниё гап занед шумо. Чӣ ҳол дорам? Ҳамат пиздид мекунӣ, ҳамат ку ай хотир инами пули ҳам муҳоҷир гаштесен, зиндагитона пеш бурдесен, дигар маст шидагиен, дигар пула дидагиен, ридагиен. Я хел гаренид бо гам мезане ку ма кароли ютубум, ягом чӣ нестен. Кароли ютуб шида нашида ай ҳисоби они сағраи камбағало шидагӣ, ай ҳисоби они муҳоҷиро шидагӣ. Нуни даҳантун ай ҳисоби ана муҳоҷиро ай. Касе бошӣ, набошӣ, обращение барои тамоми блогерӣ, барои тамоми офизе, ки ҳами нанамхе ситуация, ки мо дар ғардагим, маҷбур шудагим, ҳамин гапа гуфтагим, барое ки мебирам ирӯз пига, ирӯз намбирам, пига мебирам ку. Биё, ай ҳолом ба хабар бош. Бачаҳои муҳоҷир, ҳаматунда муроҷиат мекунам, касе бошӣ, набошӣ, муроҷиат мекунам. Ҳамин видеои ман мекунам, ҳаматун дастгирӣ кунед. Тамоми ҳами бояд ҳамин видеои ман дар ҳаму тамоми блогерро бояд бираса, бинанд. Муҳоҷир кадмет бошӣ, мардаки кадметун бошӣ, ай ҳисоби мову ту мардум зиндагӣ доранд. Иншаллоҳ, ки мо хайромун ништиягай, ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд, карта парта ита утаку, иншаллоҳ, ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд. Не ки мо дар иҷа ё зиндаем, ё мурдаем, ия Худованд худаш медона. Не ки ҳамин видеои ма кӯшиш кунед, ки ба тамоми ҳамин инсонҳоро бирасонед. Гуфти ҳамво, ки биҷиқен, ҳамво бинанд. Ҳамин гапа барои ҳамво гуфтагием. Ассалому алайкум барои ҳама. Муҳоҷиро ҳаёту набурорен. Ҳамин даф ҳамво барои муҳоҷиро, э муҳоҷиро дастгирӣ кунед, муҳоҷиро итаре кунед ку. Шумо муҳоҷир уда дастгирӣ накунед, ҳамин ҷа дастгирӣ кунед. Ҳамин ҷа мардум хорузоранд, дастгирӣ накун, на бинависед, ди нахӯ, тамом, всё. Дастгирӣ пасгирӣ нест. Ай ҳисоби мо хурдестем, нест дастгирӣ. Пул надорем, бекорем, мурдестем. Ҳар рӯзям мурдаи шидестаина, дутаи сетаи шидестай. Киҷо бирем? Модарому фарзандому даҷа фиридагӣ, ҳама маҳкам. Ғами моро кӣ мехӯрад? Фақат ҳамун гапотун дар ютуба. Э муҳоҷироро итакни ягон кор накардестен, фақат через шидеста о рӯӣ кардестен. Кадомера мешиносе, через ҳамун ӯ мебара, одами хуча мета. Одами бечораҳол мундагиай. Дин ҳар рӯз рафту 15 кас дар берунай, нуни хӯрда надора ку. Бихе унура дастгирӣ ку. Илтимос, ҳамин видеои маро бирасонед ба ҳаму, ба ҳамун калағавсое, ки ҳисоби ҳисоби ана муҳоҷиро мехоҳанд. Иминои ҳамун калағавсое, ки мехӯранд ҳисоби ҳамин анамо, да бирасонед. Нафрат барои ҳамин блогерое, ки ҳами ҳисоби ғарибо хӯрдага. Нафрат ба ҳамо дорам. Ҳеҷ карам гап назанам, не ки гап мезанам. Ҳамин рӯз ҳастам, пага нестам. Ҳамин рӯз гап мезанам, ки ҳама дар ҳисоби ҳамин мардуми муҳоҷир хӯрдесе. Нафрат ба ҳама дорам. Кадимет гап дорӣ, дар ки ҷое боша, дар ки ҷое набоша, инам хе мерам, бо прямой трансляция қатӣ лоб на лоб гап мезанам. Касе бошӣ, набошӣ, ҳамин блогери чизе ҳасти, нести, ҳисоб фақат ҳамин ғариба хӯрдагӣ гап мезанам дар борад. 8 сол мешава, ан ҳамин хӯрдесена ҳисоби ғарибо дар канало. Муҳоҷиро, ҳаматонро Парвардигор тавфиқи имон бита. Парвардигор ҳаматонро нигаҳбон боша. Худтонро эҳтиёт кунед. Иншаалло, ин рӯзо мегузара. Иншаалло, и вазъиятҳо, иншаалло, ай Худованд умед дорум, мегузара. Не ки дидаву рӯи ҳамин одамое, ки ҳамин инсоное, ки иминои ҳамин фиреб кардагӣ моро, ҳамин вақт ҳамин хел кардагиан ку, Худованд ҷазои ӯро бита. Мегӯянд ку, дар дунё луқмаи ҳалоле, ки як тика як аз ҳаром хӯрдӣ, фарто рӯзи қиёмат дар пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯй. Не ке ман ҳамин зинда ва ҳаё бошум, мурдумам, не ки ман меқапум, дар уҷарам боша, дар ҷоерам боша, меқапум, мегум, инам хеле. Як бор салому алайкум ба ҳама.